салом ба ҳама тамошобинон. Як гурӯҳ бонувон дар YouTube якҷоя шуда барои шумо ҳунари катбонугии худро нишон доданд. Умедворам ба шумо писанд меояд. аввалин шуда канали Дунёи рангини кӯдакон аз риштаи оддӣ чунин лухтаки зеборо бофта аммо ришта нею, балки руғанро гирифта ба канали Дастархони зебо дар Туркия партофта, Дастархони зебо руғанро қапида, як макаронпалови бомаззаи боиштиҳоро омода карда, равғанро ба канали Я Мама Троихснавей ба Москва партофта, Мама Троихснавей як намуди гӯшт ва картошкабирёни зебо ва бо лаззатро омода карда, равғанро ба Мама Блогер ТЖ ба Москва партофт. Мама Блогер ТЖ бошад, равғанро қапида, оши тоҷикӣ бо лаззатро омода карда, равғанро ба оилаи тоҷик дар Москва партофта, оилаи тоҷик дар Москва равғанро гирифт. Як намуди картошкабирён ва мурғбирён бо услуби махсус пухта, равғанро ба тарафи канали Зебо ТВ ба Москва мепартояд. Зебо ТВ руғанро қапида, як намуди мурғбирёни бо лаззатро омода карда, равғанро ба тарафи пазандау Сумайя ба шаҳри Уфаи Русия мепартояд. Пазандау Сумайя равғанро қапида, аммо на ба равған, балки бо алафҳои табиии оддӣ ба мо як намуди оши буридаи тоҷикӣ бо лаззатро омода мекунад. агар ҳунари ин бонувон ба шумо писанд омада бошад, пас дастгирӣ кардан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Линк ва ё ссилкаи каналҳоро дар зери навор мегузорем. Ташаккур.